27 апрел бахшида ба рӯзи умумии ҷаҳонии саломатӣ дар Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявӣ доир шуда ба аҳолӣ хизмати ройгони тиббӣ расонида мешавад. Дар ин бора ба Амид Ховар дар маркази матбуоти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд. Дар ин рӯз аз соати 8 субҳ то бегоҳ дар маҷмӯаи тандурустии Истиқлоли шаҳри Душанбе аз ҷониби мутахассисони баландпояи соҳавӣ ба сокинони пойтахт хизмати ройгони тиббӣ расонида мешавад. Чунин хизматрасонии тиббӣ дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо доир карда шуда аз ҷониби мутахассисони баландпояи соҳаҳои гуногуни тиб, машварат, муоина ва дигар амалҳои ташхисӣ ба таври ройгон анҷом дода мешавад. Дар ин рӯз устодони муассисаҳои олӣ ва касбии таълимии тиббӣ бо доираи васеи аҳолӣ суҳбату машварати тахассусӣ доир менамоянд. Шаҳрвандон тавассути муроҷиат ба ин муассиса ва муассисаи тандурустии макони зист дар сатҳи ҳар шаҳру ноҳия метавонанд ба машварат ва хизматрасонии ройгони мутахассисони соҳибтаҷриба фаро гирифта шаванд.